ассалому алейкум мардуми шарифи Ториксон, умедворам хуб ҳастед. Гурӯҳи экстремистии 24 Сена Шур барои Тураҷозода биромада гап задеси, ҳазрат чӣ гуфтеси, мегӯи ки сиёсатмадори хуб аст. Айпиши Тураҷозода ва Абдуллои Нурӣ миллати тоҷик 50 сол ақиб монд. Якум, Тураҷозода ва Абдуллои Нурӣ хуни садҳо ҳазор мардуми тоҷика резон. Ва дуюм, миллионҳо мардуми тоҷика муҳоҷир карданд. Имина Тураҷозода ва Абдуллои Нурӣ. Сеюм, даҳҳо ҳазор модарони тоҷика таҷовуз карданд. Ки имина ба ном мухолиф, имина назад. Ҳусейн Ашур, барои чӣ имрӯз ман муҳоҷир ҳастам? Фарзандои касифи Тураҷозода муҳоҷир нест. барои чӣ? барои чӣ суханҳоро намемонӣ? Суханҳои Абдуллои Нуриро як ҷоя гӯш мекунем. که از طرف ما می رود این تیر است که خستگی اگر ما کجشم بدازیم به سینه آن جوانان فولادی خواهد رسید. چهارم، حسین اشور، نهضت صدها میلیون دلاری پولی ملت دولت ای وطن بیرون کردن. مثلا اقبال فسادزاده ایزون کشیده میبره گپ میزنه کو سال 1993 ما قطعی پدرمون میگه گریختیم افغانستان رفتیم قطعی ما 500,000 دلار наличи доштем. соли 1993 соли гишнагӣ. Мардум нони хӯрдан надошт. ёки Кабирзодо 3 сол шид гуфтесам ки Кабирзодо то 55 миллион евроро бизнес дорад. Келин Кабири буромад ҳақиқата гап зад ки як магазини Кабирзодо 400-500,000 евро места. Сена шуд. Чӣ бояд бора гап намезанед? Иқбол Кабирзодо из зинои поён аст. биё мо аз зинои боло гап занем. Фарзандои Тураҷозодаи касиф бойгаришон якҷо ҳастанд. 10 миллион доллар якҷо ҳастанд. имина бойгарии худаш. агар шумо дисти ростона як чап фарқ мекарден, мо ёро бояд гап занем рӯпаро. мардум пурсидест. дар даҳани шумои касифо фақат дашном аст. шумо номи политика задагӣ. ба ном мухолиф. як ҷон ташаккур ҳамватанони азиз.